рӯза хӯроки истеъмолии мо масалан аз сабаби он ки рӯзи тобистон ҳаст, меваҳо бисёр ҳастанд. Мо бисёртар мева истеъмол мекунем, нон, сабзавот, хӯрокҳои табиӣ, гӯшт. Ҳар рӯз дар хонаи мо ҳар рӯз гӯшт мехӯранд, бегӯшт овқат намехӯранд. Ҳар рӯза истеъмоли хӯрока тухм, хай гӯшт, мева, ну естественно ҳозир тарбуз, харбуза меваги основное. Дар хонаи мо бисёртар меваҳои тозаро истеъмол менамоянд. Тарбуз, себ, ангур ҳар рӯза мевае ки истеъмол менамоянд ва ҳар рӯза хӯроки анъана мебошад. Ин ош мебошад, истеъмол мекунанд ҳар рӯз бисёртар ва ордов ҳар саҳарӣ бисёртар ӯро истифода мебаранд. Бегонӣ ба бисёр бошад чизҳои сабук, масалан шӯрбо вайро истеъмол менамоянд барои оне ки ҳазм нашавад. Хӯроки истеъмоли чӣ мешавад? Картошка, пиёз, бодринг, баклажон, тарбуз, харбуза, чизе ки маводи аввалияи мардум бозорда чӣ хеле мебинен. Ман намефаҳмам чӣ хелҳо ҳозира мегӯянд иш арзон шуда, иш арзон. Ягон чиз арзон шудагӣ нест. На картошка, на помидор, на пиёз. Дар ҷумҳурӣ мо бояд 1 кило, ҷумҳурии аграрӣ бояд 1 кило картошка тобистон дар вақти мисол мавсим бояд ки 20 дирам боша, дар зимистон фақат 50 дирам. Ман намефаҳмам иш хеле истеҳсол кунанда 3 сум, 4 сум, 5 сум бовар кунед. ҳамин мисол помидор 24-25 сомон шуда помидор. Ман намефаҳмам чӣ хел ҷумҳурии агрария чӣ хел истеҳсол кунанда ҳеҷ ин қадар боғои интенсиви ҳамин қадар шаб торик бо телевизион ин қадар нишон ин қадар пешравӣ ин қадар нишон дода бо мебинем бозор бо ҳамо аҳмади порина бо ҳамо аҳволе. Ман намефаҳмам. мо студент ҳастем, донишҷӯ ҳастем. Дар ҳамин замони ҳозира масалан чизе ки аз пешмон мебиёд, масалан дар он вақте ба мағоза мерем бар чизҳои гарон ки мақсад ки сумамон камӣ мекунад, ҳамон чизҳои масалан арзон аз ролтон сар карда дигар ҳамон чизҳои арзонро гирифта яъне ки истеъмол менамоем. хӯроки истеъмолии мо халқи кӯҳистонем. ҳамин тобистон шид ба шарте ки ҳамин помидору бодрингу кабутира ба қаб кунем, ҳамин нуни гарма занак мепаза ва ҳамин ки кафш мезанем шакарав мехӯрем. лекин рӯзе ки лозим шавад хай 1 кило картошкаи, пиёзай, сабзияи, лапшаҳай. Мамлакати мо ҷумҳурии Тоҷикистони мо як мамлакати кишоварзӣ аст. Агар мо бирем картошкара 4,5 сум, 4 сум 50 дирам, 5 сум бихарем, хай биёед бигирем. ин дуюмин бор аст, як сол дигам 5 сомон хестагӣ буд. Ин дафъа то 4,5 сум, 4 сум 30 мехарӣ. Агар 4 сум 30 ма ҳисоб кардам, ҳамин мерам лучиш ролтон мехарам, меёрам гулаки чулак бихӯр. Мекушам, зарармон мекунам. ҳамин 4,5 сум да мехарам ролтон. меёрам мегӯям бихӯрен ака дига бачаам оли картошкара агар 1 килоша бигирам, ҳамин намерасонатон.